дилноза дадобоева хонандаи синфи даҳуми гимназияи рақами 1 ба номи Раҳим Ҷалили шаҳри Хуҷанд мебошад. ӯ мувофиқи нақшаи ба худ кашидааш ҳар рӯз ба китобхонаи электронии муассиса барои мутоилаи китобҳои бадеӣ меояд. бояд қайд кард ки дар китобхонаи таълимгоҳ 23500 нусха китоб мавҷуд аст. бар зимми ин дар мактаб як китобхонаи электронӣ бо шароити хуб ташкил карда шудааст ки дар захираи бойгонии иттилоотии он зиёда аз 6200 адад китоб маҳфуз мебошад. раддабандии манбаи электронӣ ба давраҳо ҷудо карда шуда асосан дар китобхонаи электронӣ китобҳои бадии илмӣ ва дарсӣ мавҷуданд. ҳамарӯза хонандагон аз китобҳои электронӣ васеъ истифода мебаранд. мақсад аз ташкил намудани китобхонаи мазкур ҷалб намудани хонандагон ба китобу китобхона мебошад. ҳамзамон хонандагони синфҳои 10 ва 11 аз китобҳои бадеиву дарсӣ истифода бурда ба имтиҳонҳои маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон омодагӣ мебинанд. хушбахтона дар гимназияи мо китобхонаи электронӣ мавҷуд мебошад ки хонандагони мо ҳамарӯза аз он истифода мебаранд. ман низ аз ҷумлаи ҳамон хонандагон мебошам ва пайваста ҳаракат мекунам ки дар ҳамин китобхона дониш андозам ва барои худ ғизои маънавӣ гирам. шаҳноза Сатторова хонандаи синфи 10 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 5 шаҳри Хуҷанд мебошад. ӯ мутоилаи осори адибони классик ва муосирро дӯст медорад. ном бурда баъд аз дарсҳои таълимӣ ба китобхонаи муассиса омада барои аз худ намудани асарҳои адибони бузурги тоҷик ба мисли Саъдиву Ҳофиз, Камолу Ҷомӣ машғул мебошад. зеро Шаҳноза мақсад пеш гузоштааст ки соли равон шумораи китобҳои хондаашро зиёд намояду дар озмунҳои ҷумҳуриявӣ ширкат варзад. ҳоло ман китобҳои Ҳофизи Шерозӣ, Садриддин Айнӣ ва Камоли Хуҷандиро ҷиддӣ хонда истодам ва мехоҳам ҳамаи меросшонро пурра омӯзам. ҳоло ки 700-солагии Камоли Хуҷандӣ аст, ман мехоҳам ҳамаи шеъру ғазалҳояшро аз худ кунам ва дар оянда боз дигар шоирони классикро аз худ кунам. баҳри бедор кардани ҳисси китобдӯстӣ, фарҳангдӯстӣ ва илму адаб дар саросари ҷумҳурӣ озмунҳои гуногун роҳандозӣ гардида истодааст. ҳамчунин дар ин маврид омодагӣ ба озмуни фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст идома дорад. тибқи иттилои омӯзгории муассиса дар мактаб маҳфилҳои гуногун амал менамоянд ки ин омил тамоми толибилмони муассисаро водор намуда истодааст ки ба китобу китобхона шавқу рағбати зиёд пайдо намоянд. аз хонандагони мо маъруф ва дар озмуни фурӯғи субҳи доноӣ иштирок намуд ки ӯ зиёда аз 100 китоби бадеӣ мутолиа кард ва дар озмуни шаҳрӣ дар ҷойҳои намоёнро ишғол кард ва дар оянда мо кӯшиш мекунем ки дар озмунҳои ҷумҳуриявӣ сатҳи дониши хонандагони худро баланд бардошта онҳоро водор менамоем ки дар чунин озмунҳо бевосита ширкат варзида ҷойҳои намоёнро ишғол намоянд. таваҷҷӯҳи давлату ҳукумат рӯз аз рӯз ба омӯзиши фанҳои дақиқ бештар шуда истодааст. ин аст ки дар саросари кишвар хонандагон барои азбар намудани фанҳои химияву физика, математика, биология аз имкониятҳои мавҷуда васеъ истифода бурда истоданд. хонандагон пас аз машғулиятҳои таълимӣ ба дарсҳои иловагӣ барои ҳал намудани мисолу масъалаҳои душворфаҳм бо роҳбарии омӯзгорон машғул мебошанд. дар олимпиадаи шаҳрӣ ва вилоятӣ аз фанни химия иштирок карда ҷои намоёнро сазовор гаштам ва ҳоло ба олимпиадаи ҷумҳуриявӣ рохат гирифта ба он хеле тайёрии ҷиддӣ дида истодаам. асосан ба олимпиадаи ҷумҳурӣ ман баъд аз дарсҳои мактабӣ тайёрии худро дида истодаам. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми навбатии худ таъкид доштанд ки баҳри боло бардоштани сатҳу сифати таълим дар саросари кишвар озмунҳои минтақавию ноҳиявӣ, вилоятӣ ва ҷумҳуриявӣ ҷоннок карда шаванд. гузориши Мижгона Раҳмонова, Саид Зарифов, Абдумалик Дадоев аз шаҳри Хуҷанд.